Sechka Elegance солаш 95. Манин намуди бернаи мошин. Манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, CD плеер дорад, сентр замок, кондитсионерош кор мекунад. Пробегаш 368 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? боз нани люкам дорад. Мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 1.8 сӯзишворӣ газ бензин, газаш евро 4. ҳолати мотори мошин. нархи мошин 43 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 37 76 03. Volkswagen Golf Airline солаш 2013. мошин вагон мебошад. манин намуди бернаи мошин. манин намуд аз қафои мошин чӣ хеле ки дида истодед? аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, монитор, бортош компютер. пробегаш 228 000 километр. ёдовар бошед мультирол, климат контрол. ин сиденияш кожин мебошад. коробкаш чӣ хеле ки дидем автомат. ин ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодед? мотор 2 сӯзишвори дизел, расходаш 6 литр мебошад, 100 километр ме. боз ёдовар мешавем 8 секунда то сада. нархи мошин 115 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 832 77 40. Mercedes-Benz Sechka солаш 2000. комплектасияш Classic Selection мебошад. манин намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида истодед? манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон раҳмат, шумо тинҷми? бедако. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик ва инҷа магнитофон дорад, сентр замок, пробегаш 107 000 километр. ин ҳолати салон чӣ хеле ки дида истодед? ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мана мотор 2 сӯзишворӣ газ бензин, газаш евро 4. расход чӣ қадар? расходаш 10 та газгирӣ 90-95 мегардад. раи росту боз зиёдтар. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 67 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 749 96 66. BMW
420D X-Drive. Солаш 2014. Мошин вагон мебошад. Манин пешанда 4 патроникаша. Пешанда ин намуди берни мошин. Комплектация спорт мебошад. Манин намуд автокафои мошин дӯстони азиз X-Drive нависаги. Мошин бисёр спортивный чи зӯр як дара. Дохили салонаш ду электропакет. Коробкаш автомат, титроник. Mana injanda xo'yib sportda yo ekopromesi eknimishni. Bortosh kompyuter, klimat kontrol, center zamok hamma navorotosh hast. In zamona navorotosh hammash qoidaviy. Probegash 113,000 kilometr do'stoni aziz. Kalitash uni start-stop. Men holti saloni moshin sideniyosh kojni mebashad bisyor darolti khub. Men holti saloni kafoyi moshin. Боз сиденьё обогрев, манин боз сиденьёш лифт дӯстони азиз бисёр ҳолаташ хуб. Манин люкам дорад. Мотор се. Мана Twin Power Turbo мебошад мотораш. Hiç xeyli ki deyilsədir, holti motori moşini. Нархи мошин 230,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 900 0440 92 660 08 66. Хаммер солаш 2006. Мошин вагон мебошад. Манин намуди берни мошин. Дӯстони азиз, мен ҳолати балонош бисёр. Манин намуд аз кафои мошин. از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم دوستان عزیز. داخلی سالن 4 الکتره، سنتر زمک، коробкаш автомат، GCD плеер دارد. наворотош пробегش هم میفهمیم. пробегش 195,000 километр пробег. Мен ҳолати салони мошин ин сиденьёш боз лифт. Мана сиденьё лифт, боз сиденьёш обогрев. Бисёр ҳолаташ хуб. Мани ҳолати салони қафои мошин. дӯстони азиз, боз мани мониторошам ҳаст. боз люкам дорад. нархи мошин 125,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 37 77 65 92 37 77 24.